ассалому алайкум, духтарои азиз, шаби ҳамагитон бахайр бошад. Духтаро чӣ хеле шуд ки якум эфири сардодагӣ интернет безеб кор кард ё чӣ шуд намедонам. хулоса баромада аз нав эфира сар додам аз дигар телефонам, барои он ки ватсапи мегафони ин телефонам ҳамихел чӣ хеле ки связи мегафон кор накарда истодааст. ба ҳамин хотир аз дигар телефон даромадам. духтарои азиз, ба ҳаматон шаби хуш таманно дорам. умедворам ки ҳамагӣ сеҳату саломат ҳастед. онҳое ки нав ба эфири мо ворид шуданд, хушомадед мегӯям. так шаҳрон қодиров: салом апаҷон, созен нағзен кӯдакотон созанд. ва алайкум салом, худоро шукр, хуб ҳастем. духтаро, эфири навбатии мо оиди иловаҳои биологӣ. ман имрӯз маҳсулотома заказома гирифтам. аз ширкати атоми аскарея заказ кардаги будам. маҳсулотҳое ки дар приложении ҳозирае ки дар даст дорем, дар ҳамон приложение якчанд маҳсулот нест. ба ҳамин хотир мо аз Корея заказ мекунем. ҳозир дар борааш барои шумо маълумот медиҳам. бисёр маълумотҳои кофӣ, маълумотҳои комил. барои чӣ? барои он ки асосан барои модарон духтарон маълумотҳои беҳад хуб ҳаст оиди нами маҳсулотҳо. ина бинед дар дохили ҳамихел пузырчати пакетҳо намихел культурна упаковка кардагӣ. аввал ҳозир ман эфири розыгрыша мегузаронам духтаро, баъд оиди ҳамин маҳсулотҳо барои шумо маълумот медиҳам. биёед розыгрыша гузаронем. розыгрыши мо чун ҳар вақта барои онҳое ки активна кор мекунанд ва камтарак баллошон намерасад барои маош гирифтанашон, барои ана ҳамин хел духтарои активна розыгрыш мегузаронем. барои онҳое ки кабинеташонро фаъол мекунанд, хулоса ҳар як лидерова мо розыгрыша мегузаронем. онҳое ки ба гуфти рӯсҳо ки по своему усмотрению агар хоҳиш дошта бошанд, кабинетҳои духтарошонро актив мекунанд. хоҳиш дошта бошанд, як кабинет ба бала актив мекунанд. ана михел духтаро, хулоса биёед розыгрыша сар кунем. ана инҷо приложение рандома ман скачат кардам. баъд уже духтаро ман смсотона мехонам. дар ин розыгрыш бошад 35 та намирок, чун ҳар вақта духтаро 12 дона тӯҳфа гузоштагӣ аз 1 то 35 ҳозир инҷа дуруст мекунем. ана инҷа мебинеда 0 ягон чиз кардагӣ не. сар мекунем духтаро. бисмиллоҳ гуфтаа. рақами 10 машуни пиши номер 10. имрӯз ёрдамчии ман Машинкахон Настя хонаи Акаш рафтагӣ, хонаи Рустам рафтагӣ, Қати Малика. Машинка ёрдамчии ман. рақами 10. Машун, смотри, как пишешь. Нумерацию по 12. 6 1 столбик и 6 2 столбик сделай. Пиши нумерации 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1 столбик до 6 пишешь. И второй столбик тоже, да. 3, 4, 5, 6. Правильно. Теперь. Нет, Машунь. 6, да? 7 теперь пишешь. 7, 8 до 12. Пишешь 7, 8, да, 9, 10, 11 и 12. Все. Теперь пишем. Вот, допустим, сейчас номер 10, да? Кто под номером 10? Мархабо. Мархабо Бурткардан. Пиши. Номер 10 Мархабо пиши. 10, номер 10 пиши, да. Можешь запятую ставить. Мархабо 10 напиши, да, можно так. И Машенька Хониму новичок. Мархабо. Ага. 10 просто поставь и все, да. Все, 10. Молодец. Дальше давом медием духтаро. Рақами 4 духтаро. Так, сейчас посмотрим, да. Ҳозир мебинем зери боз марҳабо зери рақами 4 ҳам. Пиши марҳабо. Табрик мекунем хоҳари азиз. Номер 4. рақами 6 духтаро. рақами 6. Моҳру. Пиши моҳру. Мохру. Немножко неправильно написала. Подожди.
Все, мокро. Какой номер был? Номер 6, да? Номер 6. Так, дальше. Раками 25, духтаро. Номер 25. Сейчас смотрим, кто здесь. Мавджуда. Мавджуда. Че, у, да. Мавджуда. Какой номер был? 25. Пиши 25. Угу. Акнун дальше меравем, духтаро. Раками 26. Номер 26. Мархабо, боз ҳам марҳабо. Ин марҳабо беҳад бисёр харидорӣ кардаги буданд. Марҳабо 26 пиши. 26. Угу. Дальше пошли. Рақами 3, духтаро. Рақами 3. Сейчас Ҳасанҷон нимишай. Муяссар, хоҳари азизи мо. Муяссар пиши. Муяссар. Муяссар. Номер 3. 3, Маша, да. Угу. Дальше идем. Рақами 9. Номер 9, Маша. Бибиҷон, хоҳари меҳрубони ман. Бибиҷони азиз бурд кардан. Бибиҷон. Би, да. Чон пишется. Че, он, да. Номер 9. 9 пиши. Ничего, Маш, ничего. Номер 9. Номер ставь. Номер 9. Написала, да? Дальше меравем. Рақами 1, духтаро. Абдулло бурд кардан. Абдулло. Номер 1. Так. Дальше меравем. Рақами 3, духтаро. Рақами 3 ки бошад ҳозир мебинем. Рақами 3 боз ҳам марҳабо. Марҳабо пиши. ана ҳамин хел духтаро 10 донагӣ харидорӣ кунед, ҳатман бурд мекардед. 30. Рақами 34. Самира. Самира пиши. Самира. 34 номер. Рақами 31. Рақами 31. Шаҳноза Аҳмадова. Хоҳари беҳтарини ман. Шаҳноза пиши. Шаҳноза А пиши. И 31. Шаҳноза Аҳмадова. 31 пиши, да. Дальше. Боз як бозии дигар, як номероки дигар мон, духтаро. Рақами 13. 13. Номер 13. Бунавша. Бунавша ҷона табрик мекунем. Бунавша. Бунавша пиши. Бунавша. 13 номер. Все, Машунчик, молодец. Все. Теперь стоит мне немножко помогать. Это стирать? Это нет, Маша, у меня сфоткай мне вот на этот телефон. Сфоткай, пожалуйста, вот это вот. Ана духтаро, онҳое ки бурд кардан табрик мекунем. Онҳое ки бурд накардан, чӣ хеле ки дида истодаед, мо тез розыгрыш мегузаронем ва насиб бурд мекунед. Садам Садамович, тоҷики? Бале, ман тоҷик ҳастам. Агар аз ман пурсида истода бошед, ман тоҷик ҳастам. онҳое ки нав пайваст шудан айни ҳол 51 нафар ҳастанд. духтаро лайка пахш кунед ҳатман, аз ҳаматон хоҳиш мекунам. акнун биёед духтарои азиз, оиди ана ҳамин биё дабафтиҳо ман барои шумо маълумот диҳам. духтаро ино дидед, чӣ хеле ки мебинед, ҳамаш нафс упаковка кардагӣ аз худи Корея равона кардан ва ногуфта намонад ки духтарои азиз, онҳое ки ҳамин биёдабафкиҳоро аз Корея заказ мекунед, аз 1 моҳ то 1.5 моҳ, аз 25 рӯз то 45 рӯза доставка мешавад. ин чизо наличиева нест, духтаро. Агар ан ҳамин мультивитаминаш ҳаст наличиева, духтаро.
а дигарош наличева нест. Агар харидорӣ карданӣ бошед, заказ карданӣ бошед, шумо пулаша пардохт мекунед, мо заказ мекунем, лекин интизор мешавед 1 моҳ 1.5 моҳ. ана ин духтаро мультивитамин, айни замон мультивитамин ҳаст наличева. ин барои онҳое ки кӯдакошон аппетит надоранд, кӯдакошон тез бемор мешаванд. Ина бинед, дар дохили ин комплекс витамин ҳаст. Ҳамаи витаминҳову минералҳое ки барои организми кӯдак лозим аст, анаминҷава ҳаст. ин аз 7 солагӣ духтаро иҷозат аст барои истеъмол кардан. аз 5-6 сола 7 сола хулоса кӯдак уже худаш тавонад ҳамин чиза фура додан, ҳамин чиза худаш дандонош бошад уже, анамин аз 7 сола мумкин ҳамин чиза, ҳамин биодобавка додан. акнун ҳозир мебинем ки дар таркиби ин биодобавка чиҳо ҳаст. ҳозир мебинем ман барои ҷавоби мукаммал додан ман ҳозир через албатта ки интернет мебинам барои мисол маълумоти пурра гирифтан. Так, мультивитамин от атоми, мультивитамины от атоми. ана духтаро, цветные мультивитамины от атоми. Акнун мультивитамины комплекс из 13 витаминов, 10 минералов, натуральных ингредиентов, из фруктов и овощей для поддержания иммунитета, здоровья глаз, костей, крови, энергии, правильного обмена веществ, для антиоксидантной защиты. Духтаров фамилет барои дар дохили ин 13 намуд витамин доштааст. ин комплекс, яъне ҳамаи витаминҳои ҷамъ овардагӣ, ин чиз комплекс мегӯянд. ҷамъ овардагӣ 10 намуд минерал дорад, 13 намуд витамин дорад, из натуральных ингредиентов, яъне аз ашёи натуралӣ сохташудагӣ, яъне аз гиёҳҳои табиӣ сохташудагӣ, аз меваҳо сохташудагӣ, аз сабзавот гирифтагӣ, чизҳои беҳтаринаша аз таркиби ҳамин сабзавоту ҳамин чизҳо гирифташудагӣ. Акунун забони оддӣ кати фаҳмонем духтаро. барои чашм, барои устахон, барои хун, барои энергияи кӯдак, ҳама тарафа, ҳам барои калонҳо мешавад, ҳам барои кӯдакҳо мешавад. ана инҷа нархаш 3800 рубле, ин без доставка. инҷа нархаша гуфтагӣ камтар нархаш дигар мешавад вақте ки заказ мекунед. баъдан ана инҷа дута мультивитамин барои касе лозим бошад, духтарон нависед, барои фарзандотон, барои иммунитеташонро мустаҳкам кардан вақти ҳозир зимистон сар мешавад, уже моҳи декабр, барои ҳамин беҳад фоидаовар аст. духтарои азиз, модароне ки барои саломатии фарзандонашон нигоҳубӣ мекунанд, бояд аз ҳамин харид. ана ин бошад духтаро кальций, жевательный кальций, сывороточный кальций, яъне кальцие ки беҳад ноёб аст духтаро. ин кальций аз сыворотка сохта шудагӣ, яъне ки сыворотка забони тоҷикӣ кати чӣ фаҳмонам. Сыворотка хулоса шира духтаро, шира аз ҳама ҳамин вақти творог тайёр мекунем ку духтаро, творог тайёр кардан ба сыворотка, баъди тайёр кардани творог сыворотка мебурояд. аз баъди тайёр кардани творог сывороткаи ҷудо мекунад ку алоҳида. аз ана ҳамон кальций ширкати атомиро тайёр мекунад. сывороточный кальций мегӯянд. ҳозир дар бораи инам маълумота мебинем. 0205 сейчас кальций сывороточный. Кальций. Так. Кальций сывороточный. Так, жевательные атомы. Ана духтаро.
жевательный кальций со вкусом молока и витаминами. 60 дона дар дохили ин, духтарои азиз. акнун ин кальций кадом роля бозӣ мекунад? Дар дохили ин ҳам кальций, ҳам магний. Жевательный кальций от атоме, обогащенный магнием и витамином D, имеет уникальную сбалансированную формулу. Он молочно-сывороточный, самый редкий и дорогой кальций, духтаро дидед. По имеющимся исследованиям, у него самый высокий процент биодоступности, также усваиваемости 88 до 98%. Она мимба ахмиятте, духтаро. Ин кальций аз 88% то 98% аниқ организми шумова ҷои дар корива, яъне ки устағон, мисол устағони шумо агар ягон камбудӣ дошта бошад, аниқ ҳамон ҷои дар корива меравад кальций. Ана михел, духтарои азиз, кальций незаменим в клеточных структурах, нервных процессах, при сокращении мышц и выработке необходимых гормонов. Кальций беҳад зарур барои асаб, нервный процесс, яъне коркарди асабҳо лозим аст барои кӯдак, барои мушакҳо лозим аст беҳад, барои гормон, барои кори гормона хуб кардан. Хулоса кальций беҳад номери 1, номери 1 будааст ин кальций ширкати атоми. Акнун, духтаро, дальше меравем. Турмацин. Турмацин ин иловаи биологие ки айни замон баъди хемохем дар ҷои аввал меистад. Барои он ки аз турмацин ҳама шоки ҳастанд, ба гуфти русо, ки аз табобати ҳамин баъди табобат турмацин ки ҳама аз дарди пой, аз дарди даст, аз дарди буғумҳо уже озод шуданд, духтаро дидед. Дар дохили ин 60 дона буд ба фикрам, ё ки 128 дона, духтаро, 128 дона. Коричневиш барои истеъмоли саҳарӣ 2 дона саҳарӣ коричневиша истеъмол мекунед, 2 дона сафедаша бегоҳӣ истеъмол мекунед. Ин сафедаш кальций, инаш бошад куркума, обезболивающий, противовоспалительный, яъне бар зидди воспаления, бар зидди варамҳои пойҳову зонуҳову буғумҳо. хулоса аввал ман кальций барои модарам, духтаро, харидорӣ кардам. ман доимо мегӯям ки аввал ман худам истеъмол мекунам, ё худам ё барои наздиконам харидорӣ мекунам. фоида дидам, баъд ман барои шумо тавсия медиҳам, духтаро. баъди ана ҳамин кальций модарам истеъмол кардан ва барои модарам беҳад писанд омад. баъди ин ман барои ҳамин наздиконам тавсия додам. хулоса ҳамава маъқул шуд, ҳамава писанд омад. ана михел, духтаро. Так, акнун ман смс-отона мехонам, духтаро азиз. Ино ҳама аз шумо лозим бошад нависед, лекин ду ана ҳамин мультивитамин в наличие дорам, духтаро, ҳаст наличие. касе дар кор бошад нависед, равон мекунам. Доставка бепул почта кати. дар байни 4-5 рӯз мегиред, дастрас мекунед. Всё машоним бирай. Так, акнун смс-отона хонаман, духтарои азиз. ҳозир смс-отона аз боло. Так, шаҳрон қодиров, салом апа, созен нағзен кӯдакотон созанд. Ва алейкум салом, худоро шукр, хуб ҳастем. Абдулло, абду 90, ассалому алейкум. Ва алейкум. Так, салом, шаб бахайр, ҳамкорони азиз. Ва алейкум салом, шом бахайр, Тилоева апаи Рано. шоми шумоям бахайр, апаҷон. Так, шаҳрон қодиров навиштан ки апаҷон набира, чара кай нишон метиҳен? худо хоҳад 18 числа чилаш мебурод, чилаш бурод нишон метиҳам иншоалло. шаҳноза аҳмадова, нинича чӣ хел, апаҷон? худоро шукр, хуб. нинича копияи Рустам, духтаро. зардинаи ямихелҳоли нишон метиҳам, чилаш бурод нишон метиҳам иншоалло. шинос мешавед бо Аминачка. Так, салом алейкум, апаҷони Рудобаҷон, созен хубем, фарзанду соз, набира чӣ хел калон шудааст? Абдулло Шодиев навиштан. Ва алейкум салом, худоро шукр. Так, Маша Гачина, апаи Рудоба, соз хуб, фарзанду набира, худоро шукр, хуб.
маҳсулотҳои беҳтарини Фаберлик. Ассалому алайкум. Ва алайкум салом хоҳари азиз Амина Фаберлик. Ассалому алайкум. Спонсори меҳрубони мо Рудобаҷон барои шумо тансиҳатӣ, пешравӣ ва дар хонадонатон баракат хоҳонам. Раҳмат апаҷони азиз барои шумо низ. Суро Ғафурова. Ассалому алайкум устоди азиз беҳтарин. Ва алайкум салом Суроҷони меҳрубон. Мадина. Ассалому алайкум набирача калоншудосиян ми гирёнчак неми. Ва алайкум салом. Не лекин ҳамин даст ба одат кардагӣ фақат ҳамин бағал мекунем, намемонем краваткаваям диванбаям хоб намекунад, фақат ҳамин даст бимегирем. Ассалому алайкум апаҷон, назми шумо аҳли оила, ҳама нақш шуморо барори кор. Раҳмат. Садам Садамович, ман дер кардам апаҷон, созен ҳеҷ гап не, вақташ ба омадед. Духтаро курси русӣ. Так. Ассалому алайкум Зебунисо. Ва алайкум салом. Майя работа навиштагӣ курсатонам якбора нархаша нависед барои савол зиёд нашудан. Так, дар 40 минут 300 рубл. Беҳад арзон духтаро гиред. Так, Яҳё Умедзода. Намедонам ки ва савол додан. Так. Ана ҳамин хел духтаро оиди маҳсулотҳои беҳтарин ширкат маълумот додам ман барои шумо. Онҳое ки бо ман ҳамкорӣ карданиянд, марҳамат духтаро ба ватсапи ман нависед. Так, апаҷони Рудоба беҳтарин зан, беҳтарин модар, беҳтарин апаҷони ман, апаҷони Рудоба. Шаҳнозаҷон Аҳмадова, хоҳари беҳтарини ман, хоҳари меҳрубони ман Шаҳнозаҷон. Так. духтаро савол дошта бошед, марҳамат наулод. Баъд духтаро як чизи дигар медонед, так ҳозир Зарина Рашидӣ барои харобшавӣ ягон дору ҳаст? Бале ҳаст, дору барои харобшавӣ, чой ҳаст, спирулина ҳаст. Духтаро як чизи дигар медонед, ҳамин личкаи ман ба савол бисёр мешавад оиди спирулина. Духтаро ягон кас надониста аз ҳисоби нодониш тавсия медиҳад спирулина барои онҳое ки касалии қанд доранд. Духтарои азиз, онҳое ки касалии қанд доранд, илтимос аз шумо спирулина тавсия надиҳед. Спирулина он вақт тавсия медиҳед ки агар хемохема истеъмол кунанд, баъди хемохем ҳамуна мебинед ки касалии қандашон чӣ гуна аст, чандум дараҷа. ҳеҷ вақт касалии қанд ба духтаро спирулина тавсия надиҳед. дониста илтимос мекунам аз ҳаматон. Барои чӣ? Барои он ки қанда мекунад духтаро. мумкин нест спирулина. Ман аз куҷо медонам? Мумкин ҳозир суол медиҳед ки ин апаи Рудоба ҳамаи чи аз куҷо медонад? Ман хеле ки борҳо гуфтагӣ будам, ман дар чати обученияи русҳо номнавис шудагӣ ҳастам. Дар ана ҳамон ҷо нишастам, дар бораи ҳамаи ҳамин маҳсулотҳо худам савол метиҳам, савол-ҷавоб мекунам, мегирам. Ба ҳамин хотир духтаро ман ҳамин бо дили пур мегӯям ки хемохема тавсия диҳед, марҳамат. Лекин хемохем маҳз ҳамин барои бемориҳои қанда нормализават мекунад, лекин спирулина тавсия надиҳед духтарои азиз. Ман мисол чӣ хел гӯям, ҳамин лишби маҳсулоти худама фурӯхтан ба ҳаракат намекунам. Мисол не, ман намехоҳам ки ягон одама подводит кунам ё подставит кунам. Ман ҳамин хел. Так, турматсин чанд пул? 4500 турматсин. Так, бурд кардагӣ духтаро муборак шавад, муборак шавад. Бале. апаи Рудоба Гуля навиштан, шумо беҳтарин спонсор, мо шумо мефахрем. атоми ба пеш. Раҳмат хоҳари азиз. Апаи Фазолат, ассалому алайкум. ва алайкум салом. ана ҳамин хел духтарои азиз, имрӯз барвақттар ман эфир мекардагӣ будам, лекин нашуд ба сабаби он ки имрӯз машинка маҷлис дошт, маҷлиси машарафта, маҷлиси падару модарон.
акнун Россия ва чӣ хел пеш аз соли нав як моҳ пеш ҳами хел тайёрӣ мебинанд барои соли нав. ҳами хел маслиҳатҳо буд. қати падару модаро ҳамунҷа рафтагӣ будам. Нав омадам. Пагоҳ насиб бошад, пагоҳ ё пагаи дигар духтаро ҳаракат мекунам эфири ягон чиз пухтупаз мекунам духтаро. Эфир мекунам, вай мекунам. Пирог бисёр хоҳиш кардаги будед пироги чӣ кати манни крупа кати пирог тайёр кунам. Пироги 1 стакан ном дорад духтаро. Беҳад пироги бюджетный, камхарҷи ҳами хел бо лаззат тайёр мекунам дар эфир духтарои азиз. Так. Ҷураева Гулнура ассалому алайкум. Пердоба влогҳои пухтупаз мешавад ми. Ва алайкум салом Гулнура, мешавад. Ҷураева Гулнура апа ҳастед, хоҳар ҳастед? Мешавад албатта. ана михел духтаро хайр. Саволотон ба ҷавоб додам, смсотона хондам духтарои азиз. Ана ҳозир ман расми ҳамин бурд кардагиҳое гирифтам. ҳозир группава равон мекунам. Боз ҳам онҳое ки бурд кардан табрик мекунам. Онҳое ки бурд накардан дилшикаста нашавед. Асло ҳам иншоалло аз дар эфирҳои оянда розыгриш мегузаронем. Боз насиб кардаг бошад шумоям бурд мекунед духтаро. Дар ҳамин ҷо эфирамона ба охир мерасонем духтарои азиз, модарони меҳрубон. То эфирҳои оянда худо нигаҳбонатон бошад.